дуруд ба шумо дӯстони азиз. вақте ки вориди интернет мешавем та қартухури ҷангро мебинем ваҳму воҳима. рости доимо мегуфтем дар ин моҳи шарифи рамазон аввалан мо тарафдори ҷанг нестем. худо сулҳу амониро ба мо диҳад. аммо порае аз замини мо, порае аз қалби мо ҳаст. инро ҳам фаромӯш накунем. доимо мегуфтем дар дунё ду қувва аст, яке ақл асту дигаре шамшер, аммо бештар ақл ғолиб баромадааст дар шамшер. онҳое ки захмӣ шуданд, худо нигаҳбони шумо. онҳое ки ҷон доданд ва фаромӯш накунед ки ватанро, модарро ҳифз кардан, хонаро ҳифз кардан инсон шаҳид мешавад. ҳаминаш гӯям бароятон кифоя аст. худо нигаҳбони ҳамаи мо. бори дигар мегӯем мо тарафдори ҷанг нестем, аммо ҳар касе ки омад ба замини мо дасташро шиканем хоҳад.